истиқлолият ва ваҳдат ду боли тавоное ҳастанд, ки миллатро, давлатро ба сӯи қуллаҳои баланди мақсадҳо раҳнамун месозанд. Чунин изҳор шудааст дар маҷмӯаи суханҳои ҳикматомӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ва ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Воқеан ҳамин гуна аст. дар ҳар давру замон шароит ва фазоҳои гуногун ҳамбастагии ҳамдилии мардум хеле муҳим аст, то ин ки миллат ва давлат дар ҷодаи давлатсозӣ ба мақсадҳои худ бирасад. ва дар ҷаҳони кунунӣ низ андешаҳо дар шинохти ваҳдат, суботи сиёсӣ роиҷ ҳастанд. аз ҷумла ин аст, ки агар ваҳдат ё ҳамбастагии миллӣ дар вазъиятҳои ҳассос ё буҳронҳои сиёсӣ ва мафкуравӣ миллатро аз парокандагӣ, аз нестӣ наҷот диҳад, дар шароити мӯътадил ё ин ки ором, ҳамбастагӣ ва суботи сиёсӣ миллатро ба рушди босубот, устувор мерасонад ё ин ки ноил мегардонад. имрӯз бинандагони гиромӣ, дар барномаи дар мавзӯи рӯзи телевизиони Тоҷикистон ҳамин мавзӯъ баррасӣ мешавад, таҳлил мешавад ва бо ин мақсад ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Нозим Маҳмадизода, котиби ҳамоҳангсози Шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон, профессор, ва Сафарализода Хуҷамрод, номзади илмҳои сиёсатшиносӣ, мудири кафедраи равандҳои сиёсӣ, факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. бисёр ба маврид аст, ки дар ибтидо аз он оғоз кунем, ки дар шароити кунунӣ, ки тазоднокии муносибатҳо ҳаст, роиҷ аст ва ҳамгироии умумӣ ё ин ки гуфтугӯи тамаддунҳо аз як ҷониб, аз ҷониби дигар бархурди мавқеъҳо, андешаҳо печидагиҳои зиёдро ба вуҷуд овардаанд, махсусан барои ҷомеаи Тоҷикистон ваҳдат ё ин ки суботи ҷамъиятӣ ё амниятӣ ё сиёсӣ чӣ нақш дорад, чӣ муҳимият дорад? ваҳдат ин пояе ҳаст, ки муттаҳидии тамоми ҷомеаро таъмин менамояд ва яке аз ин пояҳои ваҳдати миллӣ ин амният аст, суботи сиёсӣ аст. ваҳдат агар ба маънои томаш агар ташаккул ёфта бошад, ман фикр мекунам, ки суботи сиёсӣ, амнияти миллӣ таъмин карда мешавад. ва бояд қайд намоем, ки дар ташаккул додани худи мафҳуми ваҳдат нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бузург аст ва хато намекунем агар гӯем, ки президенти кишвар меъмори ваҳдат аст. ҳар дастовардҳое, ки мо дар соҳаи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ дорем, маҳз анамин бо шарофати ваҳдати миллист. дар инкишоф додани ғояи ваҳдати миллӣ, мустаҳкам кардани пояҳои ваҳдати миллӣ ва мутаносибан мустаҳкам кардани заминаҳои амнияту суботи иҷтимоӣ, ин гурӯҳҳои иҷтимоӣ аъзоёни Шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон хеле назаррас аст. бо ифтихор метавон изҳор дошт, ки асосгузори ваҳдат ва субот дар ҷомеаи тозаи истиқлоли Тоҷикистон шахсияти пешвои миллат аст. хуб, ҳамон гуна ки изҳор шуд, имрӯз печидагиҳои ҷаҳони муосир тақозо мекунанд, ки дар ҷомеаҳои ҷудогона ваҳдат ва суботи сиёсӣ ба таври доимӣ побарҷо бошад. шумо чӣ назар доред, чӣ мегӯед? ҳар боре ки дар бораи ваҳдати миллӣ суҳбат мекунем, пеши назар масъалаҳои бақои давлату миллат, масъалаи ҳифзи истиқлолият, масъалаи таъмини рушди ояндаи мамлакат, дар амал татбиқ шудани ормонҳои миллӣ ҳувайдо мешавад. зеро тамоми манфиату мамоту ҳаёти Тоҷикистон ва тоҷикистониён аз ин арзиш, яъне аз ваҳдати миллӣ, аз муттаҳидии ҷомеа вобастагии калон дорад. агар ба тӯли таърих ҳам ки назар афканем, дар ҳаёти ҳама гуна халқияту миллатҳо муваффақият замоне ба даст омадааст, ки дар ҷомеаи онҳо муттаҳидӣ, иттифоқ ва ҳамдилӣ рушд кардааст ва мустаҳкам шудааст. дар таърихи навини ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне баъди ба даст овардани истиқлолият то ба имрӯз, агар назар афканем, шебу фарозҳо, пастиву баландиҳо, мушкилиҳо, муваффақиятҳо, умуман саҳифаҳои рангоранги зиёде дида мешавад, ки дар аксари ҳолатҳо дар самти расидан ба муваффақиятҳои миллӣ, дар самти амалишавии
ҳадафҳои миллӣ, ҳадафҳои давлатсозӣ ваҳдат заминаи босазое гузоштааст ё ин ки ваҳдат пойдевори асосӣ ба шумор рафтааст. ва аз ҳамин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта метавонем ки минбаъд ҳифзи пояҳои ё ин ки мустаҳкам кардани пояҳои истиқлолияти давлатӣ, ҳифзи бақои давлату миллат, таъмини рушди ояндаи мамлакат аз ваҳдати миллӣ, аз муттаҳидии ҷомеа, муттаҳидии мардум вобастагии калон дорад. Фаромӯш набояд кард ки дар ҳар як ҷомеа новобаста аз он ки дар кадом замона қарор доранд ва дар кадом марҳилаи рушду инкишоф воқеъ ҳастанд, муттаҳидӣ дар кор аст. Дар тӯли таърих миллатҳо ё муттаҳид шудаанд ё пароканда шудаанд. Яъне ду раванд дар тақдири миллатҳо ҳамавақт ҳамсафар аст ва гоҳе муттаҳид мешаванд, гоҳе зери таъсири омилҳои гуногун парокандагӣ онҳоро фаро мегирад, боз нерӯҳои созанда онҳоро муттаҳид месозанд ва ҳамавақт муттаҳидӣ ин ба хотири сарҷамъ шудану дастаҷамъона амалӣ намудани мақсадҳои миллии онҳо мусоидат мекунад ва парокандагӣ доимо онҳоро бо хавфу хатар, бо мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мекунад. Аз ҳамин нуқтаи назар боиси хушҳолист ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз солҳои аввали ба даст овардани истиқлолият, аниқтараш баъди баргузории иҷлосияи 16-уми тақдирсоз ки дар он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвари давлат, роҳбари давлат интихоб шуданд, масъалаи ваҳдатгароӣ, масъалаи муттаҳид кардани ҷомеа ки дар он шабу рӯз яке аз масъалаҳои доғ гардида буд, дар мадди аввал қарор гирифт ва президенти мамлакат аз рӯзҳои аввали оғози фаъолияти сиёсии худаш ба масъалаи таъмини сулҳ, таъмини субот, таъмини тартибот, умуман пешгирӣ кардани парокандашавии миллат, пешгирӣ кардани аз байнравии давлат, мустаҳкам кардани пояҳои истиқлолият ҳатто ҷони худашро нисор карда буд. Ва аз ҳамин нуқтаи назар президенти мамлакат дар он шабу рӯз дарк намуда буд ки амалӣ гардидани ҳамаи ин мақсадҳо бе муттаҳид кардани ҷомеа ғайриимкон аст. Бинобар ҳамин дар мавриди аввал президенти муҳтарам кӯшиш намуданд ки мардумро муттаҳид созанд ва ин гуна кӯшишҳоро мо дар суханрониҳо ва дар амалкардҳои сарвари давлат дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ба хубӣ эҳсос мекунем. Ва ҳамаи сафарҳо, ҳамаи вохӯриҳо ба ҳамин масъала бахшӣ дошта буд ва мантиқан ҳамин гуна таҳия гардида буд. Ваҳдати миллӣ на танҳо дар давраҳое ки нооромиҳо ҷомеаро фаро гирифтааст зарур аст, балки дар давраҳои орому осоишта низ ваҳдати миллӣ бениҳоят муҳим аст. Барои чӣ? Барои оне ки ваҳдати миллиро мо бояд мисли як фундамент, яъне ки мисли як пойдевор тасаввур намоем ки сохтани давлати миллӣ, сохтани як ҷомеаи мутамаддин, умуман имконпазир гардонидани амалишавии ҳадафҳои стратегӣ ва мақсадҳои дарозмуддат аз мавҷудияти он вобаста аст. Ҳатто ман гуфта метавонам ки мо имрӯз суботи сиёсӣ мегӯем, ҳатто суботи сиёсӣ, мавҷудияти суботи сиёсӣ аз ваҳдати миллӣ вобастагии калон дорад. аввал барои дастёб шудан ба суботи сиёсӣ тартиботи сиёсӣ дар кор аст. Тартиботи сиёсӣ ки таъмин шуд, баъдан масъалаи ҳифзи суботи сиёсӣ ба амал меояд. ҳифзи суботи сиёсӣ ки ба даст омад, баъдан масъалаи ҳифзи ё ин ки ташаккули ваҳдати миллӣ ба вуҷуд меояд. Яъне сараввал ваҳдати миллӣ меистад. нерӯҳои тахрибӣ ё ин ки нерӯҳову бадхоҳону душманони миллат ки агар тавонистанд бо фиреби сиёсӣ, бо найрангҳову бо дигар дасисаҳо як гурӯҳи шаҳрвандонро, як гурӯҳи сокинонро дар муқобили сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат сафарбар карданд, аллакай ваҳдат халалдор мешавад ва аллакай суботи сиёсӣ зери суол меравад. ва агар ин гуна ҳолат дарк карда нашавад, пешгирӣ карда нашавад, оқибат ба бетартибиҳои сиёсӣ оварда мерасонад. таърихи сиёсии олам ва кишварҳои гуногуни олам нишон медиҳад ки дар ҳама ҳолат бетартибиҳои сиёсӣ дар он кишварҳо дар ҳамин гуна қонуният дар зери таъсири ҳамин гуна омил ба вуҷуд омадаст. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки ваҳдати миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон як манфиати ҳаётан муҳимест ки минбаъд дар шароити бисёр тазод, дар шароите ки бархурди тамаддунҳо, дар шароити бархурди манфиатҳои геополитикии абарқудратҳо
барои муттаҳид нигоҳ доштани миллат, барои сарҷам нигоҳ доштани миллат хеле зарур аст. ифтихор аз он менамоем ки дар саргаҳи ваҳдатпарастӣ, ваҳдатгароии ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, ки ифтихори мо тоҷикистониён аст ва месазад, ки дар масъалаи муттаҳидӣ, якдилӣ аз таҷрибаҳо ва амалкардҳои президенти муҳтарамамон пайравӣ кунем, тақлид кунем ва ҳамавақт сиёсати онро ҷонибдор бошем. ташаккури зиёд. хуб, наметавон ин андешаро сарфи назар кард, ки назар ба ваҳдате ки дар санадҳо дарҷ мешавад, ваҳдате ки дар дилҳо пойдор аст, албатта афзалият дорад ва барои пешрафти миллат мусоидат мекунад. як ибораи хеле хубро истифода кардед шумо дар суханронии худ, ташаккули ваҳдати миллӣ. яъне ташаккули ваҳдати миллӣ марҳилаҳои гуногунро албатта фаро мегирад ва ваҳдат, ҳамгироӣ, ҳамбастагӣ дар таъриху тамаддуни осори илмию адабии ниёгони мо ҳамеша тараннум шудааст, инъикос шудааст. аз ҳамун осори хуб Ҷалолиддин Балхӣ агар суҳбат кунем, ки ҳамдилӣ аз ҳамзабонӣ беҳтар аст, ё ин ки то давраи намояндагони адабии мо, то Мирзо Турсунзода, ки то тавони дӯстонро гум макун, ё ин ки ваҳдати халқи ҷаҳонро гум макун ва пештар аз ин ҳам дар таълимоти агар имоми аъзам суҳбат кунем, ки меҳвари он таҳаммулпазирӣ аст ва воқеан асоси ваҳдат ҳам, агар ваҳдат асоси рушд бошад, заминаи рушд бошад, бунёди ваҳдат ё ки пойдевори ваҳдат ин таҳаммулпазирӣ аст, андешаи нек доштан аст, бо пиндори нек, бо рафтори худ дар ҷомеа шинохти рисолати худ аст. ва фаротар аз ин, агар аз ҳамун эъломияи Крӯши Кабир суҳбат кунем, ки баробарии қавм миллатҳоро изҳор доштанд, таъкид карданд ва воқеан эътирофи баробарӣ ва ҳуқуқҳои фитрии инсон ба он мусоидат мекунад, ки ваҳдат дар миёни мардум ҳамеша побарҷо бошад. акнун бигӯем, ки дар ҷомеаи тозаи истиқлоли Тоҷикистон ва дар шароити кунунии ҷаҳони муосир ташаккули ваҳдатро чӣ гуна метавон тасаввур кард ё ин ки интизор шуд? кадом марҳилаҳоро метавонад ташаккули ваҳдат дар ҷомеаи Тоҷикистон барои имрӯз ва барои оянда пушти сар карда бошад? бояд қайд кард, ки миллати тоҷик миллати ваҳдатсарост. ҳанӯз дар 6000 сол пеш дар аваз омадааст, ки аз номи Зардуш мегӯяд, ки мо барои он омадем, ки халқҳоро муттаҳид кунем ва аҳриманро аз байни шумо, ки тарғибгари бадӣ аст, берун кунем. ва аз ин нуқта дар афкори фалсафии асримёнагии халқи тоҷик, махсусан дар фалсафаи машоия, мафҳуми марказин ваҳдати вуҷуд буд. ваҳдати вуҷуд ба он маъное, ки тамоми миллатро, тамоми заминаҳои донишҳои иҷтимоӣ, донишҳои сиёсиро дар ваҳдат медид. яъне хушбахтии инсонро дар ваҳдат медиданд ва ваҳдатгароиро дар афкори фалсафӣ тараннум мекарданд. мо бояд дар худамон як ғояи миллии ваҳдатгароиро ташаккул диҳем, ки тамоми насли ҷавон сар карда то пиру ҷавон бояд пайрави ҳамин ғоя бошанд ва ин ғояро мо бояд ба ҳар як кас дар зершуъур, дар шуъур, дар тамоми ҳастияш ҷо кунем, ки ин миллат ваҳдати миллиро мустаҳкам кунанд ва ба марҳилаҳои минбаъда инкишоф диҳанд. чунки мо дар як замони ҳассос қарор дорем ва равандҳои сиёсие, ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ рух дода истодааст, мо ба чашм дида истодаастем, таҳлил карда истодаем, ки ба мо чӣ таъсир мерасонад. ва дар ин бархурдҳо, дар ин чолишҳо ягона далели мо барои инкишоф додани Тоҷикистон, барои нигоҳ доштани худшиносии миллӣ, ҳуввияти миллии миллати тоҷик, ин мустаҳкам кардани ваҳдати миллист, ҳамбастагӣ, якдигарфаҳмии миллист, ки Тоҷикистонро ба сифати як узви ягона, ба сифати як мушт эътироф кунанд ва ба ваҳдати миллии мо чашм аъло накунанд. мо бояд пояҳои иҷтимоии ваҳдатро тавассути инкишоф додани низоми маорифи сартосарӣ,
ташаккул диҳем, то ки кадрҳо ё ҷавонони худшинос, ҳувиятсоз ва эҳтиромкунандагони ваҳдати миллиро тарбия намоем, ки то ки онҳо ин ваҳдатро ба марҳилаҳои нави ташаккул, ба марҳилаҳои минбаъдаи инкишоф расонанд. Мо бояд ваҳдати миллиро, ҳамбастагии миллиро ҳамчун гавҳараки чашм нигоҳ дорем, дар атрофи сиёсати сулҳофарона, ваҳдатофаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муттаҳид гашта ва дар мустаҳкам кардани пояҳои иҷтимоию сиёсии иқтисодии ваҳдати миллӣ нақши худамонро гузорем. яъне ки ваҳдат, мустаҳкам кардани ғояи ваҳдат, ин дар ҳамбастагии тамоми қишрҳои ҷомеа ва дар маҷмӯъ дар ҳамбастагии миллати тоҷик имконпазир мегардад. ташаккури зиёд. яъне аз он ки марҳилаҳои гуногунро ташаккули ваҳдат таъин мекунад, тавре ки изҳор доштед, заминаи бунёдии он метавонад тарбия бошад. яъне дар зеҳни наврасон, махсусан дар муҳити хона, қимати ваҳдатро, арзиши ваҳдатро ҷо додан шиносонидан аст. агар ҳамин ваҳдатро ҳамон гуна ки устод Садриддини Айнӣ изҳор доштанд, ки таърихро метавон дар гирӯдорҳои сиёсӣ ё ки умуман дар гирӯдорҳои муносибатҳо ҳамчун сипар истифода кард, метавонем дар шароити кунунии ҷаҳон, агар мо ваҳдатро ҳамчун як қалъа тасаввур кунем, қалъае ки масалан миллат бо ҳама ормонҳои худ, бо ҳама нақшаҳои худ, бо ҳама стратегияҳои худ дар ин қалъа ҷой дошта бошад ва аз ҳама газандҳо миллатро эмин дорад. тамоми таҷрибаи таърих нишон медиҳад, ки миллатҳо, қавмҳо, давлатҳо дар ҳамон замон шикаст мехӯранд, аз байн мераванд, пароканда мешаванд, ки аз дохили онҳо мафкураҳо вайрон карда мешаванд. ва манзур аз ин андеша ин аст, ки ҳамин ваҳдат агар ба мисли як қалъае бошад, ҳисоре бошад, ки миллатро аз парокандагӣ наҷот диҳад, раҳо бахшад, пас ҳамин қалъаро бояд мустаҳкам ва побарҷо нигоҳ дошт. аксарияти нафароне ки дар хусуси ваҳдат суҳбат мекунанд, мегӯянд, ки ваҳдат ин қудрат аст. махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо зимни суханрониҳои худ изҳор доштанд, ки агар мо Тоҷикистон яроқи ҳастаӣ надорем, аслиҳаҳои муқтадир надорем, пас мо ваҳдат дорем ва ин ваҳдати мо бояд дар бадали ҳама ин қудратҳои геосиёсӣ истодагарӣ карда тавонад. ба ин манзур, яъне худи шахсияти пешвои миллат ба он мусоидат мекунанд, ки ваҳдат побарҷо бошад. мехостанд дар хусуси нақши шахсият дар таҳкими ваҳдат ва ҳамбастагии ҷомеа суҳбат карда бошем. воқеан ҳам масъалаи муттаҳид кардани ҷомеа, ташаккул додани ваҳдати миллӣ дар навбати аввал аз сиёсатмадорон, аз фаъолияти арбобони давлатӣ, арбобони сиёсӣ вобастагии калон доранд. чун сиёсатмадорон, сарварони сиёсӣ, сарварони муваффақ самти рушди ҷомеа ва самти давлатдориро бо дар назардошти манфиатҳои халқ, ормонҳои халқ муайян мекунанд. аз ҳамин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ман чӣ гунае ки пештарам ишора кардам, масъалаи ваҳдатгароӣ, масъалаи ташаккули ваҳдати миллӣ, мустаҳкам кардани пояҳои ваҳдати миллӣ аз фаъолияти сиёсии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида буд ва то ба имрӯз ин мавқеъ, ин самтгирӣ идома дорад. пайваста президенти мамлакат дар мавриди муттаҳид будан, сарҷам будан, дар муқобили давлату кишвари худ қарор нагирифтан, фирифтаи ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ нашудан ва дигар масъалаҳое ки ба мустаҳкамии ваҳдат нигаронида шудаасту зарур ҳастанд, таъкид мегарданд, ки инҷо нақши шахсият бар аъло эҳсос мегардад. бо пайравӣ аз чунин анъанаи хуб ва чунин фаъолияти инсондӯстонаи пешвои миллат, агар боз сокинони дигар ва ниҳодҳои дигари ҷамъиятӣ ҳамин анъанаро идома диҳанд, бо боварии комил гуфтан мумкин аст, ки пояҳои ваҳдати миллӣ боз ҳам мустаҳкамтару қавитар мегардад. ва вақте ки ба таҷрибаи ҷаҳонӣ назар меафканем, қариб ки дар ҳамаи давлатҳо ҳамин масъалаи муттаҳид кардани ҷомеа дида мешавад. ҳамин гуна кӯшишҳо аз тарафи сарварони давлатҳо дида мешавад. мутаассифона на ҳамаи онҳо муваффақ мешаванд.
аммо ин чиз ҳаст, масалан дар кишварҳои аврупоӣ қариб 300-400 соли охир аст, яъне аз ҳамон лаҳзаҳое ки давлатҳои миллӣ пайдо шуданд, сарварони сиёсии худи ҳукуматҳо кӯшиш мекарданд ки дар ҷомеа ризоияти ҷамъиятиро ба вуҷуд оваранд. яъне он сиёсатеро ки пеш мебаранд, он сиёсатеро ки татбиқ кардан мехоҳанд, бояд сатҳи эътирофаш хеле баланд бошад. аз ҳамин нуқтаи назар ҳама вақт мисол сиёсатмадорон ки ин чи ҳастанд, нухбагон ҳастанд, элита ҳастанд ва бояд ки ҷомеаро ба самти дуруст, ба самти муайян, ба самте ки дар он амали шавии ормонҳои миллӣ онҳоро дурнамо рӯшан аст. бале бояд ки бубарад ва сиёсатмадорон доимо кӯшиш мекунанд чунин сиёсатҳое офаранд, қарорҳое қабул кунанд ки ба чунин гӯем ки ба манфиати ҷомеа бошад. аммо мутаассифона дар бисёри ҳолатҳо ҷомеа, яъне қишрҳои поёнии ҷомеа зери таъсири омилҳои гуногун ба моҳияти ҳамин гуна, масалан сиёсатҳо, ба моҳияти ҳамин гуна қарорҳо сарфаҳм рафта наметавонанд ва бахусус дар шароити имрӯза ки мо ҷангҳои иттилоотиро мебинем, ҷангҳои диалогиро мебинем, ҳуҷумҳои иттилоотӣ ба афкори ҷамъиятӣ, ба афкори ҷавононро мебинем ки ҳадафашон ҳам ҳамин аст ки ҳамин ҷонибдорони сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукуматро кам кунанд, ҳатто кӯшиш кунанд ки дар муқобили давлату ҳукумат гӯем ки мардумро монеҳои ғайратшиканро ба вуҷуд сафар бар кунанд, ба сафи худашон ҷавононро ҷалб кунанд ва инҳо ҳамашон таҳдиду хатарҳое ҳастанд ки ба ваҳдати миллӣ зарба мезананд, дар ҷомеа парокандагиро мехоҳанд ба вуҷуд оваранд. дар ана ҳамин гуна ҳолатҳо нақши сарварони сиёсӣ, сарварони сарсупурдаи ватан ва миллат ба ғоят калон аст ки имрӯз мо намунаи беҳтарини онро дар корномаҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дида истодаем, мушоҳида карда истодаем, дар суханрониҳои ӯ эҳсос карда истодаем. агар мо ба худи суханрониҳо ва таъкидҳои сарвари давлат назар афканем, доимо ба таҳдиду хатарҳое диққат медиҳанд ки онҳо аввал ба ваҳдати миллӣ таъсири манфӣ доранд ва баъдан ба пояҳои истиқлолияти давлатӣ зарба мезананду таъсири манфӣ мерасонанд. Бубинед он таҳдиду хатарҳоеро ки сарвари давлат имрӯз ёдовар мешаванду зиракии сиёсиву ҳушёрии миллиро аз мардум тақозо мекунанду ба мардум ҳушдор медиҳанд, ин маъноро дорад ки мо тоҷикистониён пеш аз ҳама орзуи чиро дорем? Орзуи онро дорем, ё ки хоҳони онро ҳастем ки кишвари мо доимо ором бошад, обод бошад, бо амн бошад, пешравӣ дошта бошад, тараққиёт дошта бошад, орзуву ормонҳои мо ва фарзандонимон дар оянда амалӣ гардад ва бо дар назардошти ҳамин ҳамаи таъкидҳои сарвари давлат, ҳамаи он мушкилиҳову таҳдиду хатарҳое ки ёдоварӣ карда мешаванд, воқеан ҳам аз нуқтаи назари манфиатҳои ҷомеа, аз нуқтаи назари манфиатҳои давлатдорӣ таҳия шуданду муайян карда шуданд. барои ҳамин ман гуфта метавонам ки дар кишвари мо стратегии рақами як худи пешвои муаззами миллат ҳастанд ки мо аз ҳамаи он ҳадафҳои стратегӣ ва мақсадҳои стратегие ки дар сиёсати он кас зоҳир мешавад бояд ки пайравӣ кунем, ҷонибдорӣ кунем ва қишрҳои дигаре ки фаъол ҳастанд, фаъолони ҷомеаро ташкил мекунанд, агар хоҳанд ки дар ташаккули ваҳдати миллӣ саҳми худро гузоранд, бояд ки дар татбиқи сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат саҳмгузорӣ кунанд, нақши худро гузоранд, зеро ки тамоми паҳлӯҳои сиёсати пешвои муаззами миллат ин ба хотири чи аст? Ба хотири нигоҳ доштани муттаҳидӣ, мустаҳкам шудани ваҳдати миллӣ ва пояҳои истиқлолияти давлатӣ аст ки ин ба манфиати ҳамагон аст, ба манфиати тоҷикистониён аст ки сарчашма мегирад аз ҳамон гуфтаҳои худи сарвари давлат ки доимо таъкид мекунад ки мо бояд барои наслҳои оянда як кишвари обод, кишвари ором, кишвари зеборо ба мерос гузорем, то ки ояндагон тавонанд ки чикор кунанд, ҳам аз мо розӣ бошанд ва ҳам идомадиҳандагони анъанаҳои неки мо шаванд гуфта. ва ин ҳамагӣ гӯем ки дар ташаккули ваҳдати миллӣ, дар муттаҳид кардани ҷомеа нақши шахсиятҳои бузургро, нақши сарварони сиёсиро нишон медиҳад ва гувоҳиам аз ин медиҳад. дар масъалаи муттаҳидшавӣ, дар масъалаи давлатдорӣ бе сарвари сиёсии муваффақ, бе шахсиятҳои таърихӣ ба ҳеҷ куҷое расида намешавад ва ба ҳеҷ
ормон ё ин ки мақсади дарозмуддати дастёб шудан ғайриимкон аст. ташаккури зиёд. воқеан ҳамин тавр аст ва ҳамон гуна ки изҳор доштед бисёр хуб аст ки пешвои миллат ҳар ташаббусе ки зоҳир мекунанд ё пешниҳод мекунанд ё пешбарӣ мекунанд бо роҳи сулҳ ва ваҳдати кул мехоҳанд ки саодати миллат таъмин бошад ва ин воқеан ҳам сутуданист ва қобили пайравӣ аст ки ҳамон гуна ки изҳор мешавад бо дасти адаб ва хиради боло аз ин иқдом аз ин шахсият пайравӣ кунем ва дар ҳамбастагии миллат саҳми босазо гузорем. як чизи дигар дар ин ҷо рӯй меояд ё пеши назар мешавад ки ваҳдат дар ҳамон сурат пойдор ва боқӣ мемонад ки агар барои мустаҳкам кардани он барои пойдории он тасмимҳо гирифта шавад, гомҳои устувор ниҳода шавад ва ин гомҳои устувор ҳамон гуна ки изҳор шуд метавонад консепсияҳои хуб бошад, метавонад санадҳое бошад ки барои таблиғ барои корбарӣ бо мардум онҳо таҳия шаванд ва мардум дар ҳамин рӯҳия як фазои муайян як фазои ҳамзистии мусолиҳатомез андешаи худро ба ҳамин маҷро равон карда тавонад. хуб чун шумо котиби шӯрои ҷамъиятӣ ҳастед, бигӯед ки чӣ нақшаҳое ҳаст барои мустаҳкам кардани ваҳдат барои ҳамбастагии мардум дар асоси санадҳо ё ки барномаҳое ки ин шӯро метавонад рӯи даст дошта бошад. раиси шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистонро худи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба аҳуда дорад ва дар асоси нақшачорабиниҳое ки аз ҷониби раиси шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон таҳия ва тасдиқ шудааст маҳз ҳамин ба масъалаҳои мустаҳкам кардани пояҳои ваҳдати миллӣ равона шудааст. чунки дар нақшаи кории шӯрои ҷамъиятии тоҷикистон сари ҳар моҳ вохӯрӣ ва сафарҳо ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ шудааст, ба нақша гирифта шудааст ва дар ин шаҳру ноҳияҳои дурдасти тоҷикистон маҳз сиёсати пешгирифтаи пешвои миллатро мо бо мутахассисони соҳа бо аъзоёни фаъоли шӯрои ҷамъиятӣ ба мардум мерасонем ва аз мардум маслиҳатҳо мегирем ва тарғибу ташвиқи ин сиёсати муваффақонаи пешвои миллатро дар соҳаи мустаҳкам кардани пояҳои истиқлолият пояҳои ваҳдати миллӣ ба мардум мерасонем. эҷод шудани ё ба рӯи саҳна омадани шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон маҳз хизмати шоистаи пешвои муаззами миллат мебошад. тамоми фаъолияти пурсамари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳамчун шахсияти сиёсӣ ҳамчун пешбарандаи сиёсати муваффақонаи ваҳдатофарӣ дар шӯрои ҷамъиятӣ таҳлилу баррасӣ мешавад ва нақшачорабиниҳои минбаъдаи шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон таҳризӣ шуда бандбаст шуда ва барои тарғибу ташвиқи ҳамин сиёсат дар шаҳру ноҳияҳои дурдаст дар шаҳру ноҳияҳо корҳои назаррас анҷом дода мешавад. шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон ин як ниҳоде мебошад ки воситаи муколамаи байни ташкилотҳои ҷамъиятӣ байни ташкилотҳои сиёсӣ ва ҳокимияти давлатиро таъмин менамояд. яъне шӯрои ҷамъиятӣ муаззаф шудааст ки ҳар пешниҳодҳое ки аз тарафи аъзоёни фаъоли шӯроҳои ҷамъиятӣ ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҷомеаи шаҳрвандӣ пешниҳод мешавад дар самти мустаҳкам кардани пояҳои истиқлолияти миллӣ ваҳдати миллӣ ҳимоя кардани амнияти ҷумҳурии тоҷикистон нигоҳ доштани суботи сиёсии тоҷикистон пешгирӣ кардани ифротишавии шӯрии ҷавонон дар шакли пешниҳодҳо шӯрои ҷамъиятӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешниҳод мекунанд ва онҳо дар асоси ба назар гирифтани ин пешниҳодҳо сиёсати худро боз ҳам густартартар ва ба фоидаи мустаҳкам кардани анамин боз ҳам пояҳои ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти миллӣ истифода менамоянд. воқеан дар саргаҳ
танқиди шахсияти пешвои миллат меистанд ва ин ҷои баҳс ва яъне ки ҳадси зиёдатӣ надорад. Ва мактаби давлатдории пешвои миллат воқеан як мактаби бузург аст, нодир аст ва таҷрибаи сулҳофарии миллати тоҷик ки хиради воло бартарӣ пайдо кард ба қувваҳои аҳриманӣ, имрӯз дар доираҳои гуногуни илмӣ дар ҷомеаҳои гуногуни сатҳи байналмилалӣ мавриди омӯзиш қарор дорад. Ва ифтихор аст, ки мо давлати соҳиби истиқлол дорем, ҷомеаи демократӣ дорем. ифтихор аст, ки имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон дар фазои орому осуда зиндагӣ мекунанд. аммо ин ифтихор тақозо мекунад масъулияти бузурги шаҳрвандиро, ки ҳар яки мо барои ҳифзи ин арзишҳо ҳамеша даст ба кор бошем, талош намоем. яъне ифтихор аз давлатдорӣ доштан, ифтихор аз давлати соҳиби истиқлол доштан, ифтихор аз ҷомеаи орому осуда доштан, ки имрӯз яке аз амтарин кишварҳо ва махсусан шаҳри Душанбе яке аз амтарин пойтахтҳо дар сатҳи ҷаҳон эътироф шудааст, ҳамоно ин масъулияти бузург аст, ки ин арзишҳо побарҷо нигоҳ дошта шаванд. манзур аз ин масъала ин аст, ё ки аз ин савол ин аст, ки мо бо чӣ гуна масъулиятшиносӣ метавонем, ки ҳамин неъматҳоро ба наслҳои оянда ба мерос гузорем бегазанд ва беолоиш, ки онҳо тавонанд, чун имрӯз мо аз ин ифтихор мекунем, хурсандӣ мекунем, онҳо низ аз имрӯзи мо ки ҳастем, зиндагӣ мекунем, ифтихор дошта бошанд ва ҳамин масъулиятшиносиро аз насл ба насл идома диҳанд. тамоми дастовардҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли солҳои истиқлолият дорад, аз ваҳдати миллӣ вобаста аст. аз ваҳдати миллӣ бармеоянд ва ин созандагиву бунёдкориву оромиву суботу давлатдории миллӣ, ҳамаи инҳо, мавҷудияти ҳамаи инҳо аз ваҳдати миллӣ вобаста аст, аз муттаҳидии мардум вобаста аст. ва аз ҳамин хотир мо ваҳдати миллиро ҳам манфиати ҳаётан муҳим муаррифӣ кардем. пас агар чунин бошад, албатта чунин ҳаст, ва агар чунин бошад, мо яке аз рисолати муҳимамон дар он ифода меёбад, ки ба насли наврас, ба ҷавонон ҳамин воқеиятро бояд фаҳмонем, фаҳмонда тавонем, ки чӣ дастоварде ки мо дорем имрӯз аз ваҳдати миллӣ аст, бо шарофати якдилӣ аст ва ваҳдат аст. ва ояндаам ки агар мо хоҳем ки боз ба муваффақиятҳои навбатӣ дастёб шавем, аз он вобаста аст, ки мо чӣ қадар муттаҳид боқӣ мемонем ва барои расидан ба мақсадҳои миллӣ, ба мақсадҳои умумии миллӣ талош меварзем. аз ҳамин нуқтаи назар дарки ҳамин воқеият, ба инобат гирифтани ҳамин воқеият бисёр муҳим аст ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, тарбия кардани насли ҷавон ва насли наврас ҳам бояд ки бо дар назар дошти ҳамин воқеият бошад. аз ҳамин нуқтаи назар ман гуфта метавонам, ки чун ваҳдати миллӣ манфиати ҳаётан муҳим аст, вай доимо ба пуштибонӣ ниёз дорад, ба ҳимоя ниёз дорад. бояд нисбат ба дастовардҳое ки имрӯз дорем, ки бо шарофати ваҳдат аз ғамхорӣ намоем, ба худи ваҳдат, муттаҳидии ҷомеа ғамхорӣ намоем ва дар оянда кӯшиш кунем, ки на танҳо омилҳои гуногун боиси боз халалдор шудани ваҳдат нагарданд, балки мо амалҳое анҷом диҳем, ки баръакс боиси боз ҳам мустаҳкамтар шудани ваҳдати миллӣ ва муттаҳидии сарҷамъии ҷомеа шавад. аз ҳамин нуқтаи назар агар мақсад чунин бошад, мақсади мо ин бошад, мо дар навбати аввал бояд таҳдиду хатарҳоеро, ки дар шароити имрӯза ба ваҳдати миллӣ таъсири манфӣ мерасонанд, муайян карда тавонем. ин таҳдидҳо, ин хатарҳо аз куҷо бармеоянд ва сарчашмашон аз куҷо ҳасту ин бисёр чизи муҳим аст. имрӯз ҳар субъекте, ки ҳар нерӯи сиёсе, ки ҳар ҳизбу ҳаракате, ки ҳар давлате, ки ҳар нафаре, ки нияти низо ангехтан дар ҷомеа, нифоқ ангехтан дар ҷомеаи моро дорад, бо нияти ба қишрҳои зидди ҳамдигар ҷудо кардани ҷомеаро дорад, ино душманони ваҳдати миллӣ ҳастанд. чӣ дар дохил бошад, чӣ дар хориҷи кишвар бошад, чӣ дар фазои маҷозии
интернет бошад, чи дар фазои воқеии ҷомеа бошад, фарқ надорад, дар ҷое ки қарор надошта бошад. барои ҳамин мо бояд душманони ваҳдати миллии қадамҳоро шиносем. бояд ки нияти онҳоро, мақсади ғараздоки онҳоро бояд ки шиносем ва ҷавононро ҳам бояд ки дар ҳамин рӯҳият тарбия кунем, ки то ки онҳо дар оянда дар марҳилаҳои баъдии рушду инкишоф ваҳдатро ҳифз карда тавонанд, давлатро ташаккул дода тавонанд, давлатро чӣ гуна ки пешвои миллат мегӯяд роҳбарӣ карда тавонанд, соҳибӣ карда тавонанд. ана ман фикр мекунам аз таълиму тарбияи ҷавонон, аз таълиму тарбияи сиёсӣ, идеологӣ ва миллии ҷавонон вобастагии калон дорад, ки дар мундариҷаи ҳамин таълиму тарбия бояд ки масъалаҳое ки номбар гардид ҳатман бояд ворид карда шавад. Шинохти воқеиятҳои замони имрӯза, шинохти воқеияти ваҳдати миллӣ, аҳамияти он, муҳимияти он барои давлатдориву давлатсозӣ, чаро ваҳдати миллӣ манфиати ҳаётан муҳим аст, имрӯз чӣ чизҳо ба он таъсир мерасонаду пояҳои онро ноустувор мегардонад, масъалаҳое мебошанд, ки дар атрофи он бояд ки мо ҷомеашиносон доимо фикр кунем ва дар раванди таълиму тарбия инро ба ҷавонон интиқол диҳем, фаҳмонем, то ки онҳо дарк кунанд. имрӯз ҳар як ҷавоне ки аз ҳизбу ҳаракатҳо, созмонҳо ва ташкилотҳои ифротгароию тундгароӣ пайравӣ мекунанд, ҷонибдорӣ мекунанд, нафароне ҳастанд, ки ино бо боварии комил гуфта метавонанд манфиатҳои миллии кишвари худро дарк накардааст, эҳсос накардааст, тасаввур накардааст. агар тасаввур мекард, медавонист ки ҳамин амалкарди ӯ ва ҳамин амалкарди ташкилот ё созмоне ки ҷонибдори он шудааст, дар муқобили ҳамин манфиатҳои кишвар аст, дар муқобили ҳамин кишвари мо ҳаст, нисбат ба кишвари мо, нисбат ба ватани мо нияти бад дорад, ҳеҷ гоҳ аз ин пайравӣ намекард. мутаассифона имрӯз дар бархе аз мавридҳо ҷавонони мо аз ноогоҳӣ фирефта ё ин ки ба доми фиреби ҳамин гуна созмонҳо меафтад. ба ҳамин хотир зиракии сиёсӣ ки пешвои миллат мегӯяд, бедории миллӣ ки пешвои миллат мегӯяд, пеш аз ҳама аз шинохти ҳамин гуна нерӯҳои тахрибкор, нерӯҳои бадхоҳ иборат аст, ки ба мо имкон медиҳад ки дӯстро аз душман фарқ кунем ва дар ҳифзу ҳимояи ватани худамон арзишҳои миллӣ, манфиатҳои миллӣ, бахусус ҳифзи ваҳдати миллӣ, дастовардҳои ваҳдати миллӣ тавонем ки истодагарӣ кунем ва саҳм бигузорем. ташаккури зиёд. аз он суҳбат кардед ки ифтихор аз давлати соҳиби истиқлол доштан бояд хушк набошад, холӣ набошад ва ин масъулияти бузург дорад. ва тарбияи сиёсӣ, идеологӣ ва мафкуравӣ насли наврасро тақозо мекунад. агар чунин аст, пас тарбияи сиёсӣ, идеологӣ ё ин ки мафкуравӣ фақат дар муҳити иҷтимоӣ наметавонад бошад, метавонад аз муҳити оила ибтидо гирад ва ба сохтор ё ин ки ба низоми маорифи миллӣ низ сахт марбут аст ва беҳуда намегӯем ки пушти мизи мактаб миллат тарбия меёбад. агар се субъекти асосӣ дар тарбияи насли наврас дар ҳамин рӯҳия масъул аст, оила, мактаб ва муҳити иҷтимоӣ, пас дар ҷаҳони мутамаддин ки муборизаҳои иттилоотӣ авҷ гирифтаанд ё ин ки фазои маҷозӣ, мушаххастар интернет ва сайтҳову самонаҳои гуногуни он низ метавонад дар ин самт, яъне дар самти тарбияи насли худогоҳ, худшинос бисёр нақши побарҷо гузорад, нақши муҳим бозад. яъне ки имрӯз воситаи ахбори омма низ ки аҳли зиёи мо ва дигар субъектони масъули мо метавонанд дар ҳамкорӣ ба ин васоити ахбори омма дар ин самт нақш дошта бошанд, метавонем ки ба тарбияи насли комёб шавем, ки воқеан аз ин арзишҳо шиносанд, огоҳанд ва медонанд ва аз ин арзишҳо пуштибонӣ мекунанд. умед аст ки насли мо ҳамон гуна ки изҳор шуд ба ин заҳматҳо мерасанд, ба қадри ин заҳматҳо ҳамон гуна ки пешвои миллат изҳор медоранд, ба даст овардани истиқлолият, ваҳдат осон нест, кори мушкил аст, аммо нигоҳ доштани он аз ин ҳам мушкилтар аст ва масъулияти баландтарро тақозо мекунад. ба умеди он ки насли мо, насли ояндаи мо аз ин заҳматҳо қадршиносӣ мекунанд ва дар ободии ватан, дар побарҷоии ваҳдати миллӣ саҳми муносиб мегузаранд, барномаи имрӯзаи дар мавзӯи рӯзро ба поён мерасонем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Нозим Маҳмадизода, котиби ҳамоҳангсози Шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Хуҷамрод Сафарализода,
номзади илмҳои сиёсатшиносӣ, мудири кафедраи равандҳои сиёсӣ факултети фалсафаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Мавзӯи ваҳдати миллӣ, ҳамбастагии ҷомеа ва ба ин роҳ дастёб шудан ба манфиатҳои миллӣ ба ин андеша маҳдуд намешавад, густурдатар аст, фарохтар аст ва эътминон аст, ки дар барномаҳои дигар низ дар ин хусус суҳбат хоҳем кард ва масъаларо боз ҳам ба таври амиқтар, возеҳтар шарҳ хоҳем дод, то ин ки насли нав аз ин арзишҳо такрор ҳам шавад, бори дигар огоҳ бошанд ва фирефтаи гурӯҳҳои ифротӣ нагарданд ва атрофи ё ин ки дар ҳошияи сиёсати инсондӯстона, ки дар меҳвари он мардум қарор мегирад, саодати мардум қарор мегирад, дар атрофи ҳамин сиёсати бисёр хиратсоларонаи пешвои миллат муҳтарам Эмоми Раҳмон муттаҳид мешавем ва баҳри ободии Тоҷикистони соҳиби истиқлол боз ҳам якҷоя камари ҳиммат мебандем. Хайр, то боздид.